ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. имрӯз вақт ёфтем барои шуморо бо як навори нави дига тайёр кардем. неки бардро бисёр видеои хубай ана заминҳои арзон астай, хонаҳои заминӣ астай ва квартираҳои арзон мешавад. дӯстони азиз, квартира ҳастай бардро кредит, мисол то як сола метавонен ки сумша ососта додан бигирен. то як сола хонаҳои ана квартира астай кредит ва чӣ хеле гуфтам замин ам астай, хонаҳои заминӣ ам астай. тамошо кунед, хулоса беҳтарин омадагиай ва касе ки хонаҳай мошинаи чизе барои фурӯш дорем бардоаҷонои неми рақамҳода танҳо дар WhatsApp бинависен, мо реклама мекунем. ва ҳамун як дона лайки беплам аютон наброрен, касе меҳмонем бардро подписатсиярам фромӯш накунем. ана ки тамошо мекунем, рафтем. дӯстони азиз, додараке дар навор дидесен беморай вақти таваллуд шиданашда соз бидай, я 3-4 рӯз пасаш айзону поён бардро почаш сирх шидай, баъди сирх шиданаш я 2 рӯз пас сиёҳ шидай. айнукои чилекш бардро сиёҳ шида боло рафтай, дига илоҷиш нашидай, почаша айзону поён биридиян. чӣ хеле дар видео дидесен бардро. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаҳай 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас касали припадка мешава. ана балнисаш мебарам бардро, духтуро мегӯянд ки асабошам касал бидай. падаршон хоҳиш карданд ки имконият дошта бошанд, бародаро, апашко, модаро чанд имконият дошта бошанд, ёрдам кунанд гуфтагия барои дорувош, барои мисол насиб иншоалло камтар калонак шидай, мисол протезаш мечаспондиянд дар почаш. хай бардро мисол ин вақта бояд ин додарак раҳ бигарда, хай сабаби ки ин почаш ам хеле раҳ гашта наметона. агар бардорои азиз, хоҳаро, апашко чанд мисол падаршон хоҳиш карданд ки чанд дошта бошанд, ҳамиқа мисол мада ёрдам кунанд барои дорувош ё протез мечаспондиянд шавад. хайна бардро мисол бо хитон гӯш кунед. дӯстони азизам, навора сар кардем, мегзарем ба якум эълони имрӯза, не ки фақат хишру гӯш кунед мара. бардро якум эълони имрӯзаи мо ана хонаи фурӯшӣ заминие қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, 2 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт дорад, 2 сотиқ заминай ана тарафи Ёвон даҳай бо арзонам мешава. бардро ана нархиш 145 000 сомонӣ мега. бисёр нархи хубай бардро. хай ана 2 сотиқ замин 3 дар хона хай ремонт дошта. мисол ами 145 000 метиё медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. номерои телефонаш ҳаста, агар маълумоти бештара мехоҳем бигирен, марҳамат бардро харидорои аниқ занг бизанен. дӯстони азиз, ози хонаҳои заминиро гап мезанем, баъд квартирода мегзарем. барои ҳамун ёнбош кунед то охири видеора. бардрои хонаи хушрӯи десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор тарафи Учқоз дай. айгаи Душанбе 12 километр дуртар бидай. хона бардро детаҷай, 7 сотиқ заминда 5 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки ана ремонташ 100% бидай, ҳоҷатхона ҳамом дора, оғил подвал доштай, ҳуҷҷатош 100% бардро қариби хонада коллеҷи тибби Учқоз бидай. ай раҳи главни Ҳисор бардроя 100 метр дарунтар. нархша $45 000 мега. ба сомонӣ 508 000 сомонӣ мешава бардро. бо хай арзон мешава, харидорои аниқ занг бизанен. хонаи хушрӯяне ки бардро хай ремонти фасон ана 7 сотиқ замин 5 дар хона чӣ хеле гуфтам $45 000 дар шаҳри Ҳисор. занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. не ки лайкора фаромӯш накарда бошен, дар комментария хай мисол ягон чӣ бинависенда. комментарияш моро мехонам, бовар ки хеле хирсанд мешавам. хушрӯ гӯш кунем бардро хонаи навбати мо. ин хонае десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, 5 сотиқ заминда 2 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки ремонти хонаҳо миёнаҳай қишлоқ ободай оҳусвет ҳаст, дегдонхона доштай бардро. ана қишлоқ ободай мақсад ҳама ҷош фасон. нархша 55 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи зурда бардро. 5 сотиқ замин 2 дар хона дар ноҳияи Ёвон 55 000 сомон. ана ба мошинам алиш мешава. чӣ хел варианти зурда бардро.
номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба хонаи навбатӣ. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, қишлоқи Истиқлол дабудай 6 сотиқ заминда 4 дархона кардагиай. ду дархонаш бардуро қатъи калдору ҳамомаш отделнияй, бо ду дархонаи дига алоҳида дора, ҳоҷатхона қатъи ҳамомаш ваиш берундаай. ана гирди ҳавлӣ бардуро маҳкамай, нархша 175 000 сомонӣ мега. 175 000 сомон бардуро 6 сотиқ 4 дархона дар шаҳри ваҳдат. нархи созайне ки 175 000 сомон бо арзона мекадай. номерои телефонаш ҳастай, номерои Россия, имо, WhatsApp дора. маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азизам, мегзарем ба як замини арзони дига. ин замине десен бардуро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 6 сотиқ заминай. ана яхе стройматериалиш овардаги соҳиби замин мега ки срочна замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар Сангпар будай 6 сотиқ гирди ҳавлӣ маҳкамай, фундаменти 3 дархона, кухни баняш рехтагияй, як бараки 7 ба 3 дигаам дорад, девораш вардоштагияй. нархиш 65 000 сомонӣ мега. 65 000 сомон бардуро 6 сотиқай. хай бо мисол фундаментҳои хона рехтагӣ будай дар шаҳри Кӯлобай. дӯстони азиз, бисёри бардорон нависта буданд ки аз ноҳияи Ҳамадонӣ ягон замини арзон биё. Бардорӣ на як замини арзони дига хушрӯ гӯш кунед. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, 6 сотиқ замина, яхе стройматериалиш овардагиай. соҳиби замин мега ки участкаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ пеши масҷиди Калон набудай, битонаш рехтагиай барои хонаи детаҷа кардан, гирди мисол ҳамин замин маҳкам кардагӣ будай ба сементблок дар пеши роҳи Калонай, ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ. нархиш 90 000 сомонӣ мега. 6 сотиқай. хай бардуро замини хубай, нархшам созай, занг бизанед. мухлисои канали Савду Тиҷи якум мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ана чӣ мегӯянд? аммо лайкҳоро фаромӯш накарда бошед ва дар комментария бинависед ки аз киҷо хона замин квартира дар корай. дӯстони азизи, квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, духонага дар якум этаж қарор дорад, 18 квадратни метрай. домои пешинае бардуро хонара нав ремонт кардагиянд. соҳиби квартира мега ки продаю однокомнатную квартиру в центри Рӯдакӣ. нархиш 120 000 сомонӣ, арзонам мешава, алишам мешава. номерои телефонаш ҳастай, бардуро харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтем, ба фикрам хонаҳои кредит ҳам ҳастай. ина бардуро ана квартираҳои кредит хушрӯ гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 5 этаж қарор дорад, 44 квадратни метр, райони Фирдавсӣ, дом новостройка, хона ремонт дора мега. соҳиби хона мега ки сохтмонаш рафтесай, канализатсия ана шаҳрӣ мешава, ову светаш қатъӣ, поёни корвон, айраи главния 500 метр дуртар, дар раҳи Калон бардуро ана 14 маршрут мегзаштай, мошинам қабул мекунем, дом 7 этажа мешава, падъабой мешава гуфтагия бардуро. нархиш 150 000 сомонӣ. то як сола метонед ки бардурои нами хонара кредит бихаре. номерои телефонаш ҳаст, харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азизам, мегзарем ба нӯҳум эълони имрӯза бо квартираи арзони дига. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. бисёри бардороам менависанд ки шаҳри Хуҷандам арзонтарша биё. гап нест бардуро. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, як хонага дар 2 этаж қарор дорад, 34 квадратни метр, райони Гилистон, Қайроқум. дом бардуро новостройкаи хонара нав ремонт кардагӣ будиянд. хонара нав ремонт кардагӣ будиянд бардуро ана хона бо шарти хуб навистагия, яъне қа маълумот додагия бардуро. нархиш 130 000 сомонӣ мега, арзонам мешава, алишам мешава. номерои тоҷикистонай бемалол занг бизанед.
бисёри бардуро навистабданд ки шаҳри Кӯлоб квартираи арзонтар шавад. Монем бардурои на квартираи арзон қарор дорад, чӣ хеле гуфтам, дар шаҳри Кӯлоб дихонага дар 3 этаж қарор дорад, 50 метри квадратияй. Домои пешинаи хонара нав ремонт кардагиянд. Соҳиби хона мега ки хона ремонташ афсонавияй. Ба ҳама чизе чораш мефурӯшем, медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. Тарафи кафе дай дар пеши раҳи калон будай бардуро. Нархиш 175 000 сомонӣ, арзонам мешидай. бисёр нархиш хидмдам не ки маъқул шид, бовар ки ремонт чанд фасонай. Дихонага бардуро дар шаҳри Кӯлоб 175 000 сомон, харидорои аниқ занг бизанед. ба хотире ки бардуро бисёртар меган ай шаҳри Душанбе хона бимон, бардуро ҳамаи комментариёш моро ман мехонам, ина бардуро як квартираи дига ай шаҳри Душанбе арзонтарай биқапенишкаро чӣ гуфти гапо. Квартира фичи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, якхонага дар 3 этаж қарор дорад, 32 квадратни метр, райони автосентр. Дом бардуро навастройкаи хонара нав ремонт кардагӣ бидиянд. Соҳиби хона мега ки якхонага дар автосентр 32 квадрат дар 3 этаж якхонагай. Нархиш 170 000 сомонӣ мега бардуро. Чӣ хел нархи зурда, бовар кунед. Харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азизам, бисёри бардурам нависабданд ки шаҳри Бохтар, яъне ки пештара Қурғонтепа квартираи арзонтар биёвем. Бардуро ин як квартираи фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, дихонага дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай бардуро, домои пешинаи хонара нав ремонт кардагиянд. Соҳиби хона мега ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, маҳаллаи Ламанос, дихонага дар наздикии мактаб ҷойгир будай, автошкола ва садикам қарибай. Холоса бардуро дар ҷои ободай, маркази шаҳрай, световуш пастаяни ҳастай, ҳуҷҷатош хубай. Нархиш 180 000 сомонӣ мега бардуро. Марҳамат, харидори аниқ занг бизанед. дӯстони азизам, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, якхонага дар 2 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр, домои пешинаи хона ремонт дорад. соҳиби квартира мега ки якхонагаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Бохтар 29Б, Красноармейский пешина, дим ошиёнадай, таъмири замонавӣ, балкони калон, термос, ови доимӣ ҳастай, хона дар мисол ҳама шоритош хуб будай. Хонара харидори аниқ занг бизанем, бо гап мезанем гуфтагиай. Нархша 190 000 сомонӣ мега бардуро. Якхонагай дар шаҳри Ваҳдат 190 000 сомонӣ. Харидори аниқ занг бизанем бардуро. дӯстони азизам, ин буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. Касе ки то охири видеора тамошо кард, дар комментария рақами 5 бинависен. Ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо кардем. Ака барои чи 5 гуфтам бардуро, хай ака 5 баҳои баландай да, мисол дснв 5 ҳами 5 бинависен. Ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден ва ҳамин видеои ман шумода маъқул шид. раҳмат барои лайкотон, раҳмат барои дастгиритон, раҳмат бардуро ки дар комментария фикрҳои мисол беҳтарин менависен. Як хел комментариҳои шуморо ман мехонам, бовар ки хеле хирсанд мешам. бо чӣ меган, карочи ҳамин ҳаракат мекунам ки як рӯз пасай, ду рӯз пасай барои шуморо наворои хуб кунам, хушрӯ гап зада, хушрӯ барои шуморо фаҳмонда, мисол монтаж карда, мисол хонаҳоро гап занам. хай аз ки ҷое ки хона, замин, квартира дар корай бардуро дар комментария бинависен. хай ман дар арзонтар роӣ кардан, ман барои шуморо реклама мекунам. аз ки ҷое ки бардуро намондесам, бифаҳмем ки ай ҳамун территориҳо ман дар роӣ намекунанд. агар ман дар роӣ кардан, ман ҳаракат мекунам ки барои шуморо гап зада монтаж кунам бардуро. хай гапа бисёр намекунем дӯстони азиз, дастгирия фаромӯш накунен. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. худона эҳтиёт кунем фақат. хай.